Яке кӯҳ буд, номаш Албурз кӯҳ, ба хуршед наздику дур аз гурӯҳ. Ба он ҷой Симурғро лона буд, ки он хона аз халқ бегона буд. Бинандаи азиз, салом. Барномаи навбатии достон аст ва омода ҳастем як суҳбате дошта бошем пиромуни як макони бисёр хос, ки дар достонҳои Шоҳнома бисёр ёд мешавад. Дар меҳмонии мо ҳастанд шоири халқии Тоҷикистон муҳтарам Ҳотам. Шуморо ба барнома хайрмақдам мегӯям. Ташаккур. Мо дар барномаҳои пешин пиромуни баъзе минтақаҳои шаҳрҳои кишварҳои Эрону Турон нақл кардем, доир ба баъзе шаҳрҳои бисёр бузург барои бинанда маълумот додем ва имрӯз мехоҳам суҳбате дошта бошем пиромуни Албурзкӯҳ, ки бисёр дар достонҳои гуногуни Шоҳнома аз ин кӯҳи бузург ёд мешавад. Аслан, то ҷое ки ман маълумот дорам, Албурзкӯҳ маънои кӯҳи бузург ё кӯҳи баландро дорад. Ҳамин гуна? То имрӯз дар бораи ҷойгоҳи ин кӯҳ назарҳои гуногун вуҷуд дорад. Донишмандон ба се гурӯҳ тақсим шудагӣ ҳастанд. Гурӯҳи аввал ин кӯҳро дар Эрон медонад, Эрони имрӯза. Гурӯҳи дуюм дар Афғонистони имрӯза, дар қисмати шарқии Афғонистон медонанд ва гурӯҳи сеюм дар шарқи Осиёи Миёна онро тахмин мекунанд. Вале назари ҳеҷ яке аз ин гурӯҳҳо таъйид нашудааст ва собит нашудааст ва далелҳои равшане низ онҳо натавонистанд пешниҳод кунанд барои исботи назари худ. Ва Албурзкӯҳ дар Шоҳнома он вақт бори аввал ёдовар мешавад, ки вақте модари Фаридун Фаронак писарашро мехоҳад аз таъқиби гумоштагони Заҳҳок бигурезонад, ба ҷои бехавф барад, модари Фаридун онро азм мекунад онро ба Албурзкӯҳ барад. Ва ин Албурзкӯҳ гӯё ки дар Ҳиндустон аст ва дар Шоҳнома ба ин муносибат омадааст. Модари Фаридун мегӯяд: бибурам пай аз хоки ҷодуситон, шавам бо писар сӯи Ҳиндустон, шавам нопадид аз миёни гурӯҳ, ман инро барам то ба Албурзкӯҳ. Ва ҳамин чиз муаммо барангехтааст, ки чӣ хел дар Ҳиндустон буд ин Албурзкӯҳ ва дар сурате ки дар ҷои дигар дар Порс гуфта мешавад, дар ҷои дигар дар Эрон гуфта мешавад. Ва ҳамин чиз боиси барангехта шудани баҳсҳои гуногун миёни донишмандон ва муҳаққиқони Шоҳнома гардидааст. Ва вақте ки Фаридун ба синни 16-солагӣ мерасад ва барои саркӯб кардани Заҳҳок камар мебандад, боз аз ҳамон Албурзкӯҳ сӯи марказ ё кишвари Заҳҳок меояд, ки дар ин бора низ дар Шоҳнома гуфта шудааст. Чу бигзашт бар Офаридун 2 8, яъне 16 сол, зи Албурзкӯҳ андар омад ба дашт. Яъне мо дар суҳбатҳои гузашта ҳангоми дар бораи достони Фаридун гуфта будем, ки Фаридун ҳамроҳи бародаронаш аз Албурзкӯҳ ба сӯи пойтахти Заҳҳок меояд. Аз Албурзкӯҳ нахуст ба дашти Тозиён меояд, баъди Тозиён ба шаҳри Бағдод мерасад ва баъди шаҳри Бағдод ба маркази кишвари Заҳҳок меояд, ки ин номҳоро мо дар шарқи Осиёи Миёна, хосатан дар водии Фарғона дарёфт карда будем ва гуфта будем, ки дашти Тозиён дар пушти қаторкӯҳи Фарғона аст. Имрӯз низ дар водии Фарғона шаҳраки Бағдод вуҷуд дорад, ки он Бағдоде, ки ҳаким Фирдавсӣ зикр мекунад, ҳамин Бағдод аст. Вале чаро Ҳиндустон? Ба хотири он ки Ҳинд худаш ин маънои дарёро дорад. Синд, масалан, шакли қадимтараш Синд ҳаст ва бо баргашти овози овози се ба ҳе ҳинд шудагӣ. Ҳинд шудагӣ. Ва ҳамин дарёро ҳиндуҳо Ҳинд мегуфтанд. Аз ҳамин ҷост ки дар чанд минтақа номи Ҳинд ба назар мерасад ва ҳинде ки дар Шоҳнома зикр шудааст, ин дар самти шарқии Помири имрӯза вуҷуд дошт, ки мавҷуд будани ин ҳиндро мо дар асарҳои хитойшиноси машҳур Бичурин пайдо карда метавонем. Дар асари Бичурин ду ҳинд зикр шудааст, яке бо номи Ҳинд ва дигаре Ҳиндустон. Ҳамчунин донишманди эронӣ Фаридун Ҷунайдӣ мегӯяд, ки ҳинде ки дар Шоҳнома зикр шудааст дар самти шимоливу шарқии Афғонистони имрӯза аст. Яъне ҳинди имрӯза нест, Ҳиндустони имрӯза нест. Ин ҳамин гуна дар Шоҳнома боз дар бораи ҳинд дар мавридҳои дигар ёдоварӣ ба амал меояд, хосатан дар он вақте ки бобои Рустам Сом фарзанддор мешавад ва як тифле ба дунё меояд, ки мӯяш саросар сапед аст ва аз шарми мардум ин тифлро бурда ба Албурзкӯҳ ҷое мегузорад. Ва боз ҳам ҳамин Албурзкӯҳ боз дар Ҳинд, дар Ҳиндустон гуфта шудааст. Бубинед, Ҳиндустон ё Ҳиндро ҳеҷ вақт Фирдавсӣ аз пеши худ намегӯяд, зеро ки медонист, ки Ҳиндустон дар куҷо аст ва Эрон дар куҷо аст. Лекин он чӣ ки дар номаҳои бостон ҳамин чиз навишта шуда буд, ногузир ҳаким Фирдавсӣ онро истифода кард, зеро ки ӯ манбаи таърихӣ ва сарчашмаи таърихӣ ҳинд гуфта шуда буд. Чунон дид дар хоб каз кӯҳи ҳанд, дирафше барафроштанди баланд. Ва баъдҳо ҳам худи Зол мегӯяд: падар буд дар он нозу ҳаззу паранд, маро бурда Симур то кӯҳи ҳанд. Яъне ҳинд бо Албурзкӯҳ бисёр пайванди решаӣ дорад ва тавре гуфтем ин кӯҳ ва ҳинд азбаски дар назари донишмандон ҳинди имрӯза намуд, асотирӣ намуд ва афсонавӣ намуд. Ва бори дигар ҳам вақте ки Нузар аз дасти Афросиёб кушта мешавад, Зол Рустамро барои овардани Қубод, барои суроғи подшоҳи нав мефиристонад ба кӯҳи Албурзкӯҳ. Ва Рустам барои овардани Қубод ба Албурз меравад ва Қубодро аз он ҷо меорад ва шоҳи нави Эрон ӯро таъин мекунанд. Вале мегӯяд, ки ба Порс рафт, Қубодро аз Порс, аз Албурзкӯҳ овард. Инҷо ҳинд не, балки Порс дар назар аст. Ва инҷо низ боз муҳаққиқонро ба андешае вогузор кард, ки унҷо дар ҳинд гуфт ҳаким Фирдавсӣ, инҷо дар Порс гуфт, чӣ маънӣ дорад? Вале мо дар як суҳбати худ пештар гуфта будем, ки Порси замони рӯйдодҳои Шоҳнома ин водии Рашт ва водии Ванҷи имрӯза буд. Ва аз ҳамин ҷост, ки Қубод тахмин меравад дар ҳудуди ноҳияи Ванҷи имрӯза дар ҷойгоҳе буд ва Зол барои овардани Қубод ба ҳамон Порс меравад. Ҳамин шумо гуфтед, ки масалан андешаи намояндагони илм дар се назар аст. Шумо ҳамчун як донандаи хуби соҳа ба кадом назарро пайгирӣ мекунед? Кадомаш ба ҳақиқат наздиктар аст? Дар Шоҳнома калимаи Албурз, вожаи Албурз 26 маротиба истифода шудааст ва ҳамин 26 маротиба дар қисмати аввали Шоҳнома зикр шудаанд. Яъне аз замони Фаридун то замони хонаводаи Гуштосп, то замони Исфандиёру Ҳумой зикр шудааст. Аз замони хонаводаи Гуштосп то охир боре ҳам ёд намешавад, танҳо як маротиба ба хотири ташбеҳ ва як бори дигар ёдоварӣ мешавад, ки Қубод, Рустам Қубодро аз Албурзкӯҳ оварда буд. Дигар 25 маротибаи дигар дар қисмати аввали Шоҳнома, яъне дар давраи мавҷудияти давлатдории пешдодиёну каёниён зикр мешавад. Зеро агар дар Эрон мебуд, баъди масалан давлатдории Исфандиёру Ҳумой низ дар даврони Дорою Доробу Ардашеру Яздигур ин Албурзкӯҳ ёд мешуд, вале боре ҳам ёд нашудааст. Ва аз ин ҷо бояд ки ин кӯҳро дар шарқи Осиёи Миёна суроғ кард. Ва аз ин ҷост ки донишманди шведӣ Самуэл Нербек ва ҳамчунин донишманди фақиди тоҷик Ҳамдам Мумиҷонов дар водии Фарғона ва кӯҳҳои Тиёншон онро тахмин кардаанд. Вале таҳқиқоте ки мо кардем ва ҷустуҷӯ, пажӯҳиш ва муқоисаҳое ки кардем, ба назари мо чунин намуд, масалан дар Авасто, дар Бундаҳишн ва дигар асарҳо, ва ин кӯҳ як кӯҳи алоҳида нест, як системаи бузурги кӯҳӣ ҳаст. Ҳарчанд ки масалан Албурз кӯҳ мегӯяд, гӯё ки як кӯҳ бошад. Ва бояд гуфт ки номи аслии ин кӯҳ Албурз кӯҳ нест. Дар Авасто ин кӯҳ ба шакли Ҳара Баразайти омадааст, яъне кӯҳи баланд. Ва дар замони паҳлавӣ, дар забони паҳлавӣ ин ба шакли Албурз кӯҳ баргашт. Ва дар Бундаҳишн мегӯяд ки мисли оне ки дар бораи Эронвиҷ суҳбат кардем ва гуфтем ки Эронвиҷ ва кӯҳи чакоти Арезургрива дар миёни ҷаҳон ҳастанд, кӯҳи Албурз низ дар миёни ҷаҳон аст, яъне бо Эронвиҷ наздик аст, ҳамсоя аст. Ва вақте ки таҳқиқот дар бораи кӯҳҳо аз адабиёти гуногуни бостон ба амал меояд, маълум мешавад ки Албурзкӯҳ ба се ҷиҳат ёд мешавад. Яке як системаи кӯҳии бузург, тавре дар Бундаҳишн ёд мешавад ки сарзаминҳои бохтариву ховариро фаро гирифтааст, яъне мегӯяд ки ними ҷаҳонро печонида гирифтааст. Ва ҳамчунин ин кӯҳ, ин Албурзкӯҳ як қуллаи баланд дорад бо номи Ҳукариё ё Ҳугар, ки маънояш кори нек ва амали нек аст. Ва ҳамчунин қисмати сеюми ин кӯҳ Тираки Албурз ном дорад ё Тирги Албурз ном дорад, ки ин чиз низ, ин се бахш низ аз назари пажӯҳишгарони ҷуғрофияи Авесто дур мондааст. Ва мувофиқи пажӯҳиши мо ин системаи кӯҳии Помиру Тиёншон ва қисмати шарқии Осиёи Миёна ҳама ба системаи кӯҳии Албурз кӯҳ шомил мешаванд. 180 хона дорад Албурз кӯҳ дар Тираки Албурз дар Хуросон ва 180 хона дорад дар Ховарон, яъне ки офтобу моҳу ситораҳо аз пушти Тираки Албурз аз Хуросон мебароянд ва дар Тираки Албурз дар ғарб, яъне дар Шом фурӯ мераванд. Хоб, агар мо системаи кӯҳии Помирро ба назар гирем, биомӯзем, маълум мешавад ки ин системаи кӯҳӣ бо аксарияти кӯҳҳои Осиёи Миёна пайвастагӣ дорад. Ва ҳатто гуфтем ки дар суҳбати гузашта ки масалан кӯҳҳои Олой ва Тиёншон ва Помир ба воситаи кӯҳҳои Туркистон ва Ҳисор то Тирмиз ва то Самарқанд мерасанд. Яъне ин як системаи ягонаи кӯҳӣ ба шумор меравад. Фирдавсӣ ҳамчун як тасвиргар ё ки як ороишгар як достони хеле зебо метавонист як кӯҳи масалан хаёлӣ ҳам бисозад. Аз нигоҳи эҷод, аз нигоҳи эҷод метавонад, лекин дар мавриди Албурз ин 100% воқеӣ аст. Мо мисоли мавҷудияти кӯҳи Албурзро аз дигар сарчашмаҳои адабиётҳои гуногуну дигар халқҳо пайдо карда метавонем. Яъне ки дар дигар адабиётҳо мисол ёд шудааст. Ёд шудааст. Масалан, яке аз сайёҳони рус Липский, ки 3 маротиба ба Осиёи Шарқӣ сафар карда буд ва 3 маротиба ҳам ба воситаи шарқи Осиёи Миёна Тоҷикистон ба водии Лахш сафар карда буд ва дар яке аз сафарҳояш ба пояи кӯҳи Исмоили Сомонӣ меравад ва дар ҳамон пояи кӯҳ як кӯҳи бисёр бузургу бисёр бо шаҳоматро мебинад, аз ҷумла менависад. Липский дар асараш Бухорои Шарқӣ дар бораи кӯҳи Исмоили Сомонӣ менависад. Айнан аз самти шимолу шарқ дар паҳлӯи яке аз қуллаҳо ва дар пайвастагӣ бо вай суроби аҷиберо мушоҳида намудам. Тасаввур мекунем, ки симчӯб ё ҳайкали одаме дар паҳлӯи қуллаи кӯҳ ва дар баробари вай гузошта шудааст. Дар миёни қуллаҳои пирамидамонанд ва суроби нозук он қадар ба тариқи аҷибе тафовут дошт, ки ман борҳо ва гаштаву баргашта ба он менигаристам, зеро хавотир будам, ки мабодо ин манзара фиреби оптикӣ ё назарфиребӣ набошад. Вале ба зудӣ ман мутмаин шудам, ки ҳеҷ гуна фиреби оптикие вуҷуд надорад. Бо вуҷуди ин ба худ ҳеҷ гуна шарҳе намеёфтам, ки чӣ гуна чунин суроби азиму баланд бигузор аз чӣ гуна ҷинсе таркиб ёфта бошад, дуруст ва барҷо мондааст. Баъд маълум шуд, ки ин қуллаи машҳури Боролмаз будааст. Липский ин қулларо Боролмаз гуфтааст ва вақте меравад ва аз сокинони водии Лахш, аз қирғизҳо мепурсад, ки ин кӯҳ чӣ ном дорад, мегӯянд, ки Боролмаз. Ва мепурсад, Боролмаз чӣ маънӣ дорад? Онҳо мегӯянд, ки ин кӯтоҳшудаи бури Бормаз, гург нарафтааст, онҷо гург набаромадааст. Лекин мо фикр мекунем, ки то замони сокин шудани қирғизҳо дар ин минтақа номи ҳамин кӯҳ ба шакли Баразайти вуҷуд дошт ва Баразайти ба гунаи талаффузи қирғизӣ Боролмаз шуд. Ин як далел. Ва дар ҳамин паҳлӯи қуллаи Исмоили Сомонӣ дарёчае ва кӯҳи дигаре ҳаст, ки Кисляков, яке аз муҳаққиқони ин минтақа, онро Бозирак номидааст. Ва ин низ метавонад шакли тағйирёфтаи Баразайти бошад. Як мисоле ҳаст аз донишманди фақид Ҳамдам Муминҷонов. Тавре ҳам Ҳамдам Муминҷонов, ҳам номшиноси узбек Камолиддин ва ҳам асарҳои асри миёнагӣ исбот мекунанд, кӯҳи Мануш як шохаи кӯҳи Тиёншони имрӯза аст. Ин исбот шудагӣ дар илм. Ва ба ҳамин мавриди кӯҳи Мануш омадааст дар Бундаҳишн боби 12 банди 2 мегӯяд: кӯҳи Заредаза, ки онро низ Мануш гӯянд, аз силсилаи ҷиболи Ҳара Баразайти аст. Яъне ин кӯҳи Мануш, ки кӯҳи Тиёншон аст, инҷо буданаш аниқ аст. Вале ҳамин кӯҳ мегӯяд аз силсилаи Албурз аст, аз силсилаи Ҳара Баразайти аст. Яъне ин бисёр далели равшане ҳаст, ки Албурз кӯҳ бо кӯҳи Тиёншон пайвастагӣ дорад. Аз ин 30 кӯҳ, масалан имрӯз 30 кӯҳе, ки дар Шоҳнома зикр шудааст, якчанд кӯҳ имрӯз бо номи худаш дар ин минтақа ҷой дорад, вуҷуд дорад. Яке аз ин кӯҳҳо Сиёҳкӯҳ ё кӯҳи Сиёҳ аст, ки мо суҳбате доштем дар бораи ҷанги 12 рух дар дашти Конибодом ва дар самти ҷанубии Конибодом кӯҳе ҳаст, ки имрӯз ҳам Сиёҳкӯҳ ё кӯҳи Сиёҳ номида мешавад ва ин ҳамон кӯҳе ҳаст, ки дар Шоҳнома зикр шуда буд. Ва умуман тавре дар Бундаҳишн омадааст, 2444 кӯҳи ориёӣ вуҷуд дорад дар ин минтақа. Яъне қуллаҳои кӯҳ, кӯҳҳои гуногун, ки ҳисобашон 2444 аст ва аксарияти онҳо ном доштаанд. Ва як чиз хеле муҳим аст, ки номҳое ки дар Авасто омадаанд, номҳои кӯҳҳо аз номҳое ки дар Шоҳнома омадаанд андаке тафовут доранд. Ҳамин гуна масалан тақрибан 25 руде ки дар Шоҳнома зикр шудааст, инҳо низ аксаран дар шарқи Осиёи Миёна вуҷуд доштаанд. Фикр мекунам, ки имрӯз ду чиз ифтихори таърихи миллати мо аст: яке Эронвиҷ, яке Албурз, ки мутаассифона то ин замон ношинохта монда буданд. Ва мо борҳо изҳор карда будем, ки бояд дар мавзӯи Эронвиҷ, Албурз ё вожаи тоҷик, ки мо онро вожаи соф маҳаллӣ аз ҳамин минтақа бархоста медонем, бояд аз ҷониби олимон як конфронс ё як машварат ташкил карда шавад, ҳал карда шавад, то мо он чизи дақиқшударо битавонем ба ҷаҳониён муаррифӣ кунем. Ва дар он сурат мо бештар метавонем арзишҳои миллии худро муҳофизат карда бошем ва нагузорем, ки бегонагон ин арзишҳоро моли худ дониста бошанд. Саломат бошед, устод. Албатта, шинохтани ҳар як минтақаи таърихӣ баъд аз гузашти ин қадар сол, ин қадар садсолаҳо бисёр мушкил аст ва инҷо таҳқиқҳои хеле возеҳ лозим ҳастанд, то онро муайян кунӣ, ба ҷаҳониён муаррифӣ кунӣ ва онро тасдиқ кунӣ, ҳамчун ҳуҷҷат карда барои ҷомеаи ҷаҳонӣ пешниҳод кунӣ. Ва албатта, ин коре ки имрӯз шумо карда истоед, як кори мондагоре ҳаст, ки барои ояндагон бисёр ба кор меояд. Аз шумо миннатдор ҳастем, ки пиромуни як минтақаи бисёр ҳам муҳим барои мо ва бинандагони телевизиони Сафина маълумот додед. То суҳбати дигар шод бимонед.